ин зебоиро бубинед дӯстон. Салому дуруд дӯстони гиромӣ, ба канали Кулчақанд хуш омадед. Ман дар меҳмонӣ ҳастам ва як дастури хеле хуб санҷидашуда ва хеле бомазза ҳаст, ки келини мо, яъне ҳамсари бародарам солони зиёд тайёр мекунанд. Ва ман ҳама вақт ният доштам, ки ҳамин дастурро маҳз худашон тайёр кунам ва ман наворгирам. Барои ҳамин имрӯз ман танҳо наворгир ҳастам. қаблан ҳам ман корҳои пухтупази келини дигарамонро ҳам гузошта будам. Ин дафъа навбати келинамон таҳминабоно аст ва дастури ашки фаришта. Ва ҳозир мо ба ошхонаашон меравем, худашон мепазанд, ман танҳо навор мегирам ва дастури хеле қадимаро барои шумо мегузоранд. Барои ҳамин дӯстони азиз, бо диққат наворро то охир бубинед. Дастури санҷидашуда ва хеле бомазза аст ва барои дастархон, маъракаҳо ва ё ба ягон ҷо рафтан ҳам хоҳед, як лаъли пухта ба меҳмонӣ мебаред. Бисёр як дастовези зебо ҳаст. хуб, вориди ошхонаашон мешавем дӯстони азиз. мисли ҳамаи мо духтарҳои шаҳри Душанбе, тахминабоноам манам хел китоби дастурҳо доранд ва дастурҳоро аз ҳамон даврони ҷавонӣ навишта гирифтанд ва имрӯз аз рӯи ҳамин китоби дастурҳояшон тайёр мекунем. Дастури инҷо марҳамат навишта шудааст ва ҳозир ҳама маҳсулотҳоро тайёр карданд ва ҳозир аввал хамирашро тайёр мекунем. Чӣ хеле ки дар китоб мебинед, 3 қисм аст. Барое ки навор беҳтар биёяд, хамирро дар рӯи миз тайёр кунем, беҳтар аст, инҷо кушодтар аст. хуб, ба мо чӣ лозим аст? 500 грамм ордро аллакай илак кардаанд. 500 грамм орд аст. ним қошуқча намак меандозем ва ба он шакар илова мекунем. Баъдан ба он 250 грамм маска илова мекунем. Маска хунук аз яхдон бошад ва маскаро ҳамон гуна ки дар навор мебинед бо корд хурд мекунем ва омоч мекунем. Нармкунандаи хамир ва ванил меандозем ва 4 қошуқ сметана. Ва чизе аз ҳама муҳим ин аст, ки баъдан хамирро танҳо омехта мекунем, яъне намехелем, танҳо омехта мекунем. Ҳамин маҳсулотҳоро якҷо мекунем ва сири анавин муваффақияташ ҳам ҳамин аст. Барое ки агар маска об шавад, резонакии хамир гум мешавад. Барои чӣ хеле ки дар навор мебинед, хамирро танҳо омехта кардем ва мегузорем истироҳат кунад. ва акнун қисмати дуюмашро омода мекунем. ва ин ҷо тибқи дастур 1 кило ба мо панири туруш, ё ки ба русӣ творог мегӯянд, лозим аст, шакар лозим аст ва тухмҳоро ба сафедию зардӣ ҷудо кардаанд аллакай. ва акнун 1 кило панири туруш ё творог мегирем ва ба он шакар илова мекунем. 2 паймона шакар. агар аз ҳад ширин дӯст надоред, метавонед 1,5 паймона шакар ҳам гиред, мешавад. шакараш инҷа вобаста ба оне ки шумо чӣ қадар шириниро дӯст медоред. ба 1 кило панири туруш творог, яъне 2 паймона шакар андохтем, 5-6 то зардии тухм, ҳамаро хуб омехта мекунем ва баъдан ба он 10 қошуқ сметана меандозем. ва диққат кунед, ки ҳар кадбоно тарзи кори худро дорад. келини мо бо қошуқ бештар ҳама чизро чен мекунанд ва 10 қошуқи расо гирифтем ва канор гузоштем. акнун хамирро тунук мекунем. агар хамир дар вақти кор ба даст часпад, ба он камакак барои тунук карданаш осон шавад, орд мепошем ва тафдонро ба 180 дараҷа мемонем пештар гарм шавад. 180 дараҷа мегирем, хамирро тунук мекунем бо чангак ва ба муддати 15 дақиқа дар ҳарорати 180 дараҷа ба тафтон мегузорем. 15 дақиқа гузашт дӯстони азиз ва қабати якуми мо пухт. ва бубинед, пухтанаш анамин хел тилоранг шавад, кофӣ аст. яъне аз ҳад сурх нашавад. анамин чӣ хеле ки дар навор мебинед пухта аст. 15 дақиқа гузашт ва акнун қабати якумро мерезем. қабати якумро пурра ҳамаи он маҳсулоте ки тайёр кардем мерезем, баробар ҳамвор мекунем ва боз ба тафтон ба муддати 25 дақиқа мегузорем. ҳароратамон ҳамон 180 дараҷа аст. дӯстон, ва акнун то ин омода шудан мо бизе тайёр мекунем аз сафедиҳои тухм. инҷо 6 дона сафедии тухм аст. сафедии тухмро мерезем ба косаи ҳамзан ва каме намак ва шакар. аввал каме лад мезанем ва баъдан шакарро илова мекунем ва хуб 6-7 дақиқа лад мезанем то ба ҳамин шакл биёяд. ва акнун дӯстони азизи ман,
вақте ки қабати якумро гирем расид, ҳозир ба болои ана ҳамин қабати ки як қабат мо гузоштем, ба болои ин ҳозир ана ҳамин безаи тайёркардагиро мерезем. Ҳамон хел гарму гарм, яъне интизор намешавем ки сард шавад ва безаиро ҳам қошуқ қошуқ мемонем ва баъдан ҳамвор мекунем, рост баробар, на якҷо пасту баланд набошад, баробар мекунем ва аз бозмондаҳояш бо қошуқчаам хел гул мепартоем. ин албатта вобаста ба хоҳиш аст, бе ин ҳам мешавад ва боз ба муддати 10 дақиқаи дигар ба тафтон равон мекунем. ва дӯстони азизи ман 10 дақиқа гузашт. ана бинед чӣ хел зебо шудааст. Ҳозир мебарорем ва барои чӣ ин ашки фаришта ном дорад. Ҳоло бубинед ашк надорад. ҳозир вақти гарм аст, чизе дар болояш нест. аҷоибии ин ҳам ҳамин аст. ҳозир вақте ки хунук шавад, бинед вақте ки сард шуд, баъд анамихи қатрачаҳои ашк мебарораяд. барои ҳамин инро мегӯянд ашки фаришта. вале қатрачаҳо чӣ қадар ки хунук шуд, ин қатрачаҳо боз калонтару баландтар мешаванд. барои ҳамин ин бисёр ин дар назд пеши чашматон мешавад. бисёр як ҳолати аҷиба, бисёр як бӯи хуш дорад, бисёр як ранги зебо дорад ва зеби дастархон ё ягон ҷо маърака рафтан бошед, мана бинед як лаъли, як дастовези зебо, шумо метавонед бо як дастовези зебо ба меҳмонӣ равед. маззааш хеле бомазза аст. дӯстон ҳатман омода кунед. дастури санҷидашуда, дилпур, ҳамаи сирашро ҳам гуфтем ба шумо. умедворам ки ин дастур барои шумо писанд омад. дар рӯзҳои хурсандӣ, шодӣ барои худатон, аҳли хонаводаатон омода мекунед. видеоро дастгирӣ кунед, канали моро дастгирӣ кунед, то мо ҳам барои шумо видеоҳои нав тайёр кунем. То дидор, то видеоҳои нав. худованд нигаҳбони мову шумо.